кумитаи забон ва истилоҳоти тоҷикистон ба ширкати мобилии Билайн дастур додааст ки номи ду тарофааш Чакчак ва Панҷа Парторо иваз кунад. масъулони ин кумита номи ин тарофаҳоро муғоир ба бандҳои қонуни забон медонанд. тамоми таблиғот, маводи иттилоотӣ ва ҳама гуна риштаҷот ва ҳатто нархномаҳои мағозаҳо бояд ки ба забони давлатӣ навишта шаванд, насб гарданд дар ҷои зарурат. масъулини кумита мегӯянд мин баъд забони рекламаҳоро дар таблоҳои канорироҳ ва садову симо низ назорат мекунанд. айни замон тарҳи кишвари бехаторо дар торнамои расмияшон роҳандозӣ карданд. тибқи ин равзана корбарон номи мағоза ва акси реклому овезаҳоро мефиристанд ва масъулон дурустии онро месанҷанд. офарандагони реклама дар тоҷикистон мегӯянд бо он ки ҷонибдори покизагии забони тоҷикӣ ҳастанд, талаботи беш аз ҳадди кумитаи забон набояд монеи навгӯӣ шавад. кумитаи забон исрор меварзад ки бренд ва слоганҳои ҷаҳонӣ низ ба забони тоҷикӣ тарҷума шаванд. фаразан, агар слогани Snickers нетармази Snickersниро ба тоҷикӣ тарҷума кунем, 18 калима мешавад, на дар тобло мегунҷад ва на он мазмуни аслашро медиҳад. бар ин гуфтаҳои кормандони реклама масъулини ниҳоде ки бар тоза нигоҳ доштани забон худро масъул меҳисобанд, норизоятӣ мекунанд ва мегӯянд набояд нирӯи забони тоҷикиро кам шуморд. ҳаргиз 14 истифода намешавад ва ибора ҳам намешавад. аз ин рӯ хоҳиш мекунем тибқи қонунгузорӣ эшон бояд ки бо маслиҳату машварати кумитаи забон чунин масъалаҳо роҳандозӣ гардад. А вы представляете, у нас есть... ҷурабоев ки таҷрибаи 15-солаи таҳияи рекламаҳоро дорад, мегӯяд ин гуна талабҳо на танҳо ғайримантиқӣ ҳастанд, балки бар зиёни давлат низ мебошанд. Вот здесь, конечно, возникают противоречия, потому что... агар маҳдудиятҳо зиёд шаванд, ширкатҳои бузург аз ҷойгир кардани реклама дар таблоҳо ва шабакаҳои телевизиону радиои Тоҷикистон даст мекашанд ва пули онҳо ба буҷаи кишвар ворид намешавад, чунки ҳоло шаклҳои гуногуни реклама вуҷуд дорад. фикр мекунам, кумита бояд ба масъалаҳои бевосита забон машғул шавад, на реклама. ҷой доштани мушкил дар забони рекламаро ҳам кумитаи забон ва ҳам кормандони ширкатҳои таблиғотӣ дар кӯҳна ва номукаммал будани қонуни реклама дар Тоҷикистон мебинанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи реклама нусхаи қонуни Русия ҳаст ки дар соли 1994-97 қабул шуда буд. қонунҳои Русия вобаста ба замон ва талаботи рӯз борҳо мутобиқ карда шуданд, вале қонунҳои кишвари мо дар бораи реклама бетағйир мондаанд. инҷо агар чунин навиштаҳою чунин тасдиқот ки дар қонунҳо рӯз ҷорӣ ҳастанд рафтан гирад, мо ба рушди забони давлатии худамон ба ин муяссар нахоҳем гардид. зиминан миёни кумитаи забон ва ширкатҳои мобилӣ қаблан ҳам бар сари калимаҳои дар реклама истифодашуда баҳс сарзада буд. соли 2014 ин кумита аз ширкати Билайн хоста буд исми тарофаи Любойҷоро иваз кунад.